қатар халтаҳои пулӣ аст ва фикр мекунам шумо аллакай огаҳӣ доред. Чизе ки шояд шумо надонед, ин харҷи $220 миллиард барои мизбонии ҷоми ҷаҳони 2022 мебошад. пули бисёр, ҳамин хел не? барои чӣ ин миқдор маблағ ҷудо шуд ва дар кадом соҳа истифода карданд? ана навори мо ба ҳамин саволҳо ҷавоб хоҳад гуфт. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Yagex боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. якум, қатар барои ғалаба дар тендер пул сарф кардааст. дидед, ҳатто ғолибият дар тендер мушкилии зиёдро ба бор овард. новобаста аз мушкилот факт он мемонад ки онҳо тендерро ба даст оварданд. ҳатто пеш аз аниқ шудани мизбонии мусобиқа шайхҳо харҷи пулро сар карда буданд. баъзе чизҳои махфӣ ҳам ҳаст. хай биёед бароятон мегӯям. қатар бо шаффофият тендерро ба даст наовард. гуфта мешавад ки онҳо шахсони воломақоми фифаро бо пул харида буданд. бале, он шахсони воломақом ҳам таъсири худро дар қитъа ва ҳам дар футболи ҷаҳонӣ доштанд. албатта қатар ин тӯҳматҳоро инкор мекунад, вале ҳаминашро ҳама медонад ки пул тамоми ҷаҳонро идора мекунад ва ин масъала ҳам ба ҳамин роҳ ҳал шуд. дуюм, сохтмони маҷмӯаҳои варзишӣ. омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон як марҳилаи душвор барои ҳама мизбонон мебошад. як қисмати он омода ва сохтани варзишгоҳҳо ба шумор меравад ки харҷи зиёдро талаб мекунад. ана дар қатар шумо худатон пайхас кунед ки чӣ қадар харҷ мешавад. аксари мизбонони ҷоми ҷаҳон давлатҳои футболӣ буданд ва онҳо ҳеҷ набошад варзишгоҳҳои тайёр доштанд. ин чиз дар қатар дида намешуд. дар асл қатар аҳолии на чандон зиёд дорад ки футболӣ нестанд. барои ҳамин онҳо 7 варзишгоҳи нав сохта яктои дигарро таъмир карданд. албатта ки баъзе аз он варзишгоҳҳо бо дизайну технологияи нав беҳтарин дар ҷаҳон шуданд. онҳо тақрибан $6 миллиард барои сохтанаш сарф карданд. бале, $6 миллиард. вале ҳаминашро донед ки назар ба дигар проектҳо ин пули ками сарфкардаи арабҳо аст. сохтани биноҳои ғайриварзишӣ. чӣ хеле ки қайд кардем, қатар варзишгоҳҳоро аз нол сохт. нишондоди баланди харҷҳои шайхҳо ин дар сохтани дигар биноҳои ғайриварзишӣ дида мешавад. масалан, метрои доха. ин беҳтарин системаи транспортӣ дар пойтахти қатар ба ҳисоб меравад. бояд қайд кунем ки метрои мазкур яке аз баландсуръаттарин дар ҷаҳон аст. ин ягона чизе набуд ки қатар қупчаи пулашро холӣ кард. ҳамчунин онҳо фурудгоҳи азиме сохта ба истифода доданд ки назир надорад. фурудгоҳи байналмилалии Ҳамад. ин фурудгоҳ нақши калоне дар қабули меҳмонон аз тамоми гӯшаи канори дунё ба ҳисоб меравад. қатар бо ин ҳам ором нашуд. онҳо як шаҳри калоне ҳам сохтанд. майла, шояд шумо хато нафаҳмед, дигар хел карда мегӯям. онҳо қишлоқи Лусайлро ба шаҳри замонавӣ табдил доданд. бале, бовар карданаш душвор аст, вале бо харҷи зиёд онҳо ин корҳоро карданд. чӣ хеле медонед қатар тайёрӣ дида истодааст ки 1 миллион меҳмон ва мухлисони футболиро қабул кунад. ҳаминро гуфта мегузарем ки қатар аҳолии 3 миллиона дорад ва барои иҷрои ҳама корҳои лозима кофӣ нест. қатар барои қабули меҳмонон меҳмонхонаю биноҳои зебоеро омода сохтааст, вале гуфта мешавад ки ин ҳам кофӣ нест. ин ҳама чизе ки сохта шуданду маблағи зиёде талаб карданд, танҳо барои регламенти фифаро иҷро кардан буд. қатар мақсади ба давлати бузурги саноатӣ табдил додани худро то соли 2030 дорад. чорум, ҷалби коргарони зиёд аз хориҷ. чӣ хеле дидед, сохтмони варзишгоҳу меҳмонхонаҳою фурудгоҳҳо ин охири кор нест. пули зиёд бояд боз барои ҷалби мутахассисони хориҷӣ сарф карда шавад. коргарони зиёд бояд барои иҷрои ҳадафҳо ба кор гиранд. тибқи иттилоъҳо дар қатар 2 миллион коргар омадаанд ки барои иҷрои корҳои сохтмонӣ бештар ҷалб шуда буданд. вале қисми асосии ин пули зиёд дар ин роҳ ҳам сарф кардани қатар мебошад. вале шумо чӣ фикр доред? оё қатар харҷи зиёд кардааст ё не? ба фикри шумо азодаи мизбонӣ мебарояд ё мушкилиҳо пеш меоянд? фикри худро оиди ин масъала дар комментария нависед ва пайгири мо бошед. хайр дӯстон.